ассалому алайкум дӯстони азиз, мухлисони барномаи вохӯрӣ. Хуш омадед ба канали Фарзеб Тиҷӣ дар тарабхонаи Баракат. Имрӯз мо кардем ҳаракат ки дуюм барномаи худро бо яке аз репсароёни хеле таъриф кардем ки ӯ бисёр як бачае ҳаст, як раврасе ҳаст ки дар Тоҷикистон ҳаст, мухлисони худро дошта бошанд дар санъати реп. Санъати реп чӣ хел дар дили шумо ҷо шуд ва чӣ хел шуморо маҳбуб кардем ва кадом суруд буд ки шумо ӯро интихоб кардем? Кадом суруде буд ки суханош барои шумо маҳбуб шуда ва кӣ буд ваи шумо ки шумо ба он мухлис шудеду санъати репа аз худо пешкаши маҳбуб? Тамом мехоҳам барои модарам ки модарам пеши ман биёмад духу модарам надидам майтак думара пато марам мамо тамом бобум кам. Мухлиси Шаҳбоз, мухлиси Шонемсӣ ҳастем. Бале. Шонемсӣ ҳам беҳтарин репсароёни Тоҷикистон аст ва машҳур ҳастанд. Суханҳои хуб дорад, суханҳое ки дарднок аст. Модар шумо дар қайди ҳаёт нест? Не. Нест дар қайди ҳаёт? Надидам ман майтак будам охир мара патофт марам мо кам кардам манам диамнавози ончена модарам зиндай мутагам манам тамам яке бе чики ман намефурам мара дилм даргер ягум расм шадим ягум сурат чадим нохутман даки да намефҳамид ки та патофт такин дорад мане дигар гуфтам такаш вақт дорам. Мешавад ки рафта суҳбатҳои модарҷона тамошо кунем ва рафта даъват кунем ба як суруди ба тариқи ба реп хонем ё бигӯям ман модари худро пайдо кардам. Мешавад ки дар зиндагӣ ҳамвақт модар фарзандои худро мебахшад. метавонед ки шумо модари худро бибахшед? Гам модаро мегӯянд ки модар тажикабзан хеле чикин манам мегӯям духтар намефаҳмам хатам чикин. Дар мусулмонӣ мо як гап аст ки падар модар агар хуб ҳам бошанд хубонӣ кардан мекунем умони шуморо дастгирӣ мекунем. канали Фарзеб Тиҷиро шуморо чӣ дастгирӣ кунад? мухлисӣ кунад? шумо чӣ дастгирӣ мекунед? чадон аёнторам беморам зиндаки мерафтам худо ки да бозбоша безорам дуяйта чава ай бачаҷонам ай дарс кунем. ки спонсорӣ мекунад? мара сарпарастӣ асилто дина каи хунҷон каи хунҷон хоҷон ниматов хунҷон оиладор наши зан нагирӣ ҳакуди биёя бугу ҳамун 2000 ҷамъ кардастем бугу занаш метем чат аз сари набуд